طرفای солдатները تکستن میگیرد چوشش آپا شما خطا کردین من زنگ زده سه من مشتری شمایم بخشش زیاد کسروان عذر زیاد خب زادرس مبارک باشد برای کار нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин дороҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров канали юристиҷа. Мо имрӯз якчандин ахборотҳои нав ва пешниҳоди шумо мегардонем. Бо диққат то охири навора тамошо кунед. Ва имрӯз мо саволҳое ки равон кардагӣ ҳастен ҷавоб намегардонем. Мутаассифона пешакӣ узр мепурсам, чунки бо саволҳои такрорӣ равон кардагиянд ва мо намехоҳем ки барномаҳои мо якранг рафтан гира. Ва пеш аз шурӯъ кардани барномаи асосӣ миннатдории хидмат ба ҳама нафароне ки дар комментарияҳо ё ки дар инстаграм мара шахсан хидмат ба рӯзи зодрӯзум табрик кардан мерасонам. Ҳазор раҳмати худо ҳар як нафареда ки комментария нависену фикри ақидаи худтона баён кардену ва мара табрик карден. Як бори дигар ташаккури зиёд. Акнун шурӯъ мекунем барномаро. Бо диққат гӯш кунед. мо чандин рӯзҳо пеш як навор пешниҳоди шумо кардем ва гуфтем ки лоиҳаи қонуне пешниҳод гардид ва бояд ба имзо раса. Яъне шахсиятҳое ки ба далагӣ машғул мешаванд, ба ташкил кардани хонаҳо барои фоҳишахона, барои клиент қабул кардани дигар шахсиятҳо як қонуни наве пешниҳод шуда буд. Лоиҳаш бояд ба имзо раса ки мақсад шахсиятҳое ки ба ин гуна кирдорҳои бад даст мезану ба ин гуна кирдорҳои бад машғул мебошанд, ӯ шахсиятҳо аз ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ маҳрум карда мешаванд, баъд аз амале ки ба вуҷуд меоранд. Ва дар ин ҷиҳат як пешниҳоди дигар, як хабари нав шуд. Ҳозир мо нусхаша мехонем, гӯш кунед. Кумитаи кор бо занон ва оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардааст ки дар баробари занони таъмфурӯш барои мардон ҳам муҷозоти сахт дар назар гирифта шавад. Зеро агар занон аз ҳисоби мардон муштарӣ надошта бошанд, чунин амал сурат намегирад. Тарҳи ислоҳи қонуни оила ҷазои маҳрум кардан аз ҳуқуқи падарӣ ва модариро барои даллаҳо ва соҳибони фоҳишахонаҳо пешбинӣ мекунанд. Шӯрои Маҷлиси Ҷумҳурии Тоҷикистон, Маҷлиси намояндагон бо тарҳи ислоҳи қонунро рӯзи 11 январ баррасӣ кард ва интизор меравад вакилон дар ояндаи наздик онро тасвиб кунанд. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айном юристиҷа муроҷиат кун, скидкат мекуна. Яъне ҳар нафаре ки ба ин кирдорҳо даст мезана ё ҳар нафаре ки ташкил мекуна фоҳишахонаҳо, ӯ шахсият аз ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ маҳрум карда мешавад. Ва мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ омадагие ки ҳар занере ки дар ҳолат дастгирӣ мекунанд ҷарима таъин карда мешавад нисбати ӯ шахсият то 2700 сомон. Ва кумитаи кор бо занон як пешниҳоди дигаре кард ки дар ҳолате ки зана дастгир мекунанд ва зана ҷарима мекунанд, мард низ муҷозоти анами қонунӣ гирифта шавад. Яъне ки тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мард ягон ҷазо таъин кунанд. Чихеле ки зана ҷарима мекунанд дар ҳолати зино карданшон дастгиршон кунанд. Агар кумитаи кор бо занон пешниҳод кард ки мардҳоро низ ҳамчунин ба ҷавобгарӣ кашида шаванд, чунки агар аз тарафи мардҳо талабот набоша, уш шахсиятҳо ба ин кирдорҳои паст даст намезананд. Ахбороти навбатии мо оиди озмун, ташкил кардани озмун дар шаҳри Душанбе. Ҳозир нусхаша мехонем. Бар асоси фармони Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ишғоли ҷойҳои холии корӣ дар ин ниҳод озмун эълон карда шуд. Манбаъ меафзоянд ки дар дастгоҳи Маҷлиси Миллӣ ҷойи сармутахассисии шуъба оид ба таъмини асосҳои конститутсионӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон, шаҳрванд ва қонуният холӣ мебошад. Яъне ки дар ин ҷойҳое ки мо номбар
кардем озмун ташкил карда мешавад ва шахсиятҳое ки аз озмун гузаштанд дар ҳамин ҷойҳои кории холӣ ба кор гирифта мешавад ва ногуфта намона ки маошаш 1675 сомонира дар бар мегирад. Инчунин довталабон метавонанд барои ишғоли мақоми сармутахассисии шуъба оид ба ҳамоҳангсозии фаъолияти маҷлиси миллӣ бо маҷлиси намояндагон, ҳокимияти иҷроия, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, воситаҳои ахбори омма ва робитаҳои байналмилалии ҳуҷҷат пешниҳод намоянд. Мақоми сеюм ки холӣ мебошад, сармутахассиси шуъба оид ба масъалаҳои иқтисод, коммуникатсия, аграрӣ, шуғли аҳолӣ ва экология мебошад. маоши мансабии ҳамаи ин мақомотҳо 1675 сомониро дар бар мегирад. ва инчунин барои иштирок кардан дар озмун қайд кардагӣ ҳастанд ки довталабон метавонанд барои иштирок дар озмун ҳуҷҷатҳояшонро ба комиссияи озмун ба суроғаи шаҳри Душанбе, хиёбони Рӯдаки 42 пешниҳод кунанд. ҳар шахсияте ки агар хоҳиш дошта боша метавонад ки ҳуҷҷатоша пешниҳод кунад ва дар озмун иштирок карда соҳиби ҷойи кор дар шаҳри Душанбе бигардад. ахбороти навбатии мо оиди корхонаҳо зиёд шудан дар ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд. нусхаша мехонем, гӯш кунед. алло алло лабай нафаҳмидам. тарафаи содот мерад ака стайка мегирад 36. апаҷон шумо хато кардем мада зан задастем. ман муштарии шумоям. бахшиши зиёд аки сарвон узри зиёд. хоб задрус муборак бошад барои кор. раҳмат. бахшиш ака. ҳеҷ гап yo'q. хоб узр бародарони азиз, дар вақти барнома гузаронидан моро аз ширкати Рахш таксӣ занг задан ва ба ронандашон моро перепутат кардан. амуро гуфтанд ки шумо дар содот одам мегирен намегирен, бахшиш. ва мо нахостем ки амиҷаша бибирем аз барнома, чунки ягон ҷои безебӣ надошт. ба фикрам як кам тарак ҳазлу шӯхиам дар корай. заадно дар байни барнома занг задан ҳазлу шӯхӣ шид ва моро ба зодрӯзмон табрик карданд. ҳазор раҳмат Рахш таксӣ. нусхаша мехонем, гӯш кунем бародаро. барои зиёд кардани корхонаҳо дар шаҳри Хуҷанд, вилояти Суғд. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бунёди 300 корхонаву коргоҳи саноатӣ бо 9000 ҷойи нави корӣ ба нақша гирифта шудааст. дар ин раванд соли 2020 дар миқёси вилоят 107 корхонаву коргоҳи нав бо 1570 ҷойи нави корӣ ба фаъолият шурӯъ намуданд. дар ин бора раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода хабар пешниҳод кард. яъне ки дар 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд корхонаҳо зиёд карда мешаванд ки шуморашон ба 300 корхона мерасад ва барои ҷойи корӣ ба шумораи 9000 адад шаҳрвандон боз соҳиби ҷойи кор мешаванд. инам як пешравӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва умедвор ҳастем ки аз ин ҳам дида пешравиҳои мо зиёд шавад ва мо ҷавонҳо ба илм, ба маърифат бошем то ватани азизи мо пешрафтан гирад. ахбороти охирони мо дар бораи муассисаҳои таълимӣ дар шаҳри Душанбе зиёд карданаш. нусхаша мехонем. имсол дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе аз ҷониби соҳибкорон бунёди 7 муассисаи таълимӣ барои 6832 нафар хонанда пешбинӣ гардидааст. тибқи қарорҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, лоиҳаи муассисаҳои таълимӣ мазкур таҳия гардида дар минтақаҳои аҳолинишини пойтахт ки ба чунин таълимгоҳҳо ниёз доранд аз ҷониби ширкатҳои ташаббускору саховатпеша сохта ва ба истифода дода мешаванд. яъне ки бародарони азиз, дар шаҳри Душанбе 7 муассисаи таълимӣ дар ҷойҳое ки ниёз доранд ба мактабҳо дар ҳамон ҷоҳо сохта мешавад аз ҷониби соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои хонандагон 6832 нафар соҳиби ҷойи таълимӣ мегарданд. бародарони азиз, ахборотҳои имрӯза ҳамин қадар буданд. барномаро ҷамъбаст мекунем. дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.